ҳасан ва ҳусайн ҳар ду 6 сол доштанд ки онҳоро бо иллати гирифторӣ ба саратон ба шуъбаи саратоншиносии кӯдакон оварда буданд. дугониҳои якҷо мубтало ин беморӣ шуда ва дар ин шуъба бо дастгирии фонди хайриявии Лона табобат гирифтанд. ҳоло дар синфи 6 таҳсил доранд ва ба гуфти табибон аз он беморӣ дар баданашон дигар осор намондааст. имрӯз дар рӯзи байналмилалии кӯдакони гирифтори бемории саратон ба маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ омаданд то ба даҳҳо модарону кӯдакон расонанд ки шароит аст, имконият дорем ва дастгирӣ меёбем то ба ин беморӣ ғолиб оем. синфи 6 мехонам дар мактаби миёнаи таҳсилоти умумии рақами 57. ман мехоҳам духтур шавам ва ба кӯдакони бемор ёрӣ расонам. ғайр аз ҳасану ҳусайн боз 10 нафар кӯдаки дигар ки бо дастгирии фонди хайриявии Лона табобат гирифта ва ба ҳаёти муқаррарӣ баргаштанд дар чорабинӣ иштирок карда аз ҳолати имрӯза марҳилаҳои қаблии табобат гирифтанашон ҳарф заданд. гуфта шуд ки кафили табобати муваффақи бемориҳои саратон муроҷиати саривақтӣ ва пурра гузарондани муоинаю ташхиси тиббӣ мебошад. ҳангоми муроҷиати саривақтӣ ба мутахассисони соҳа имконияти шифоёбии бемор дар дараҷаи якум ва дуюм зиёдтар мегардад. масъулини фонди хайриявии Лона ки ташкилкунандаи ин чорабинӣ буданд гуфтанд ки фонд дар партави ҳидоят ва дастурҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар бари нафарони бемор қарор дорад ва дар дастрассозии дастгоҳу таҷҳизот, харидори доруворӣ ва гузарондани амалиётҳои химиявӣ ва ҷарроҳӣ ба онҳо кӯмакрасонӣ менамояд. ба кӯдакон ҳамчунин адияҳои Лона иборат аз шириниву бозичаҳо тақдим гардид ва гуфта шуд ки шароиту имконият барои дармонбахшии ин кӯдакон ҳамаҷониба муайён мебошад. аз ҷониби театри оина барои иштирокчиён дар рӯзи байналмилалии кӯдакони гирифтори бемории саратон намоишномаи маззакавӣ бо рақсу сурудҳои ҷолиб пешниҳод гардид ки фориғ аз бемориву ранҷуриё кӯдакон шодиву хурсандӣ намуданд. ҳамин гуна лабханду хурсандиёро инак 12 сол боз мешавад ки фонди хайриявии Лона ба кӯдакони гирифтори бемории саратон ҳадя мекунад. кӯдакони бемор аз саросари кишвар дар қайди шуъбаи кӯдаконаи саратоншиносӣ қарор доранд. ташхису табобати онҳо бо шеваи муосири тибби роҳандозӣ шудааст ва ҳамеша табибон барои шифоёбии ин кӯдакон мубориза мебаранд. кӯдаки аввале ки мо ҷарроҳӣ гузаронидем 15 рӯза буд. айни ҳол 5.5 сол аст ва ҳар сол дар як сол ба барои ташхис муоина ба мо муроҷиат менамоянд. ин кӯдакон дар то синни 18 солагӣ албатта дар таҳти назорати саратоншиносони ҳам маркази мо ва ҳам саратоншиносони ҷои истиқомат мебошанд. солҳои охир ба кӯдакони бо омосҳои бадсифати устухон ҷарроҳиҳои узвнигоҳдоранда низ ба роҳ монда шудааст. ин кӯдак аввалин нафарест ки дар ҷумҳурӣ аз ҷарроҳӣ бо усули нигоҳдории узви бадан гузашт. саратон дар дасташ хуруҷ кард ва табибон дар ҳамин шуъба тавонистанд ки бо гузарондани амалиёт бемориро аз баданаш дур сохтаву дар ин баробар дасташро нигоҳ доранд. то ин дам чунин имконият набуд. мегӯянд ки ҳанӯз марҳилаҳои баъдии табобат дар пеш аст, аммо давраи асосӣ ҷарроҳии он муваффақона пушти сар шуд. ҷарроҳӣ гузарондан, ҷарроҳии узви нигоҳдоранда, шароити беморхона хеле хуб, доруҳое ки дар марказ ҳастанд мо ройгон дастрас мекунем. хеле беҳбудӣ аст. аввал дасташ дард мекард, варам буд, дардҳо гум шуданд. ҳамин гуна натиҷаву роҳандозии усулҳои муосири табобат дили даҳҳо нафар беморро ба шифо ёфтан гарм намуда ва умедро барои зиндагии оянда қавӣ месозад. саратоншиносон мегӯянд ки хушбахтона дар асри феълӣ бо амалисозии намудҳои табобати муосир метавон аксари кӯдакони бемории саратонро шифо бахшида ва ба зиндагии муқаррарӣ баргардонид. ҳамсон ба ҳасану ҳусайн ки бо азми табибони тоҷик комилан шифо ёфта ва имрӯз дигар кӯдакону наврасонро талқин менамоянд ки ҳатман шифо меёбанд, ба мактабу назди дӯстон бармегарданд ва дастгири волидайн мешаванд.